салому вақт бахайр. ба барномаи навбатии ҷаҳон дар ҷаҳоннамо бо ман ҳофизи маҳмадалӣ хуш омадед. дар ин барнома бо дастури президенти ҷумҳурии Тоҷикистон, пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ба мардуми дӯсту бародари ҷумҳурии исломии Эрон кӯмаки башардӯстона ирсол гардид. ёрии башардӯстонаи Тоҷикистон дар ҳаҷми 3610 тонна бор, аз ҷумла аз 45 тонна доруворӣ, маводи зиёди санитариву беҳдоштӣ, сару либоси кӯдакона, анвои гуногуни хӯрокворӣ, ашёи рӯзгор, рахти хоб, хаймаҳо, масъолаи сохтмонӣ ва дигар лавозимот иборат аст. корвони ёрии башардӯстонаи Тоҷикистон бо 110 мошини пурбор рӯзи 18 март ба ҷониби ҷумҳурии исломии Эрон раҳсипор шуд ва ба зудӣ дастаси мардуми ниёзманд дар кишвари дӯсту бародар мегардад. барномаи навбатии ҷаҳон дар ҷаҳоннамо буд манзури шумо. шабу рӯзатон хуш.